салом дӯстони азиз, суҳбати навбатии мо бо академик Маҳмадшоҳ Илолов мебошад. Шахсияте ки муаллифи садҳо мақолаву китобу ва дигар корҳо ва тадқиқотҳои илмӣ мебошанд. ҳамзамон собиқ президенти Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон мебошанд. хуб, устоди гиромиро барои як суҳбати кӯтоҳакак ташаккур мегӯем ва ахиран китобе ки аз устод ба нашр расид, аз чоп баромаду функсияҳои элементарӣ ва хусусиятҳои онҳо мебошад. устод лутфан агар шарҳ медодед ки ин чӣ ба миён омадед, ки кай ба ин кор шурӯъ кардед ва чӣ мазмуну муҳтаво дору аст ин китоб? Ташаккур. Албатта барои ман боиси ифтихор аст ки дар бораи китобчае ки мо бо шогирдам Ҷамшед Раҳматов навистем як суҳбат мекунем. Албатта бисёр боварро аст ин чиз. Ман гуфтане ки хеле мешавад мақолаи аввали илмии ман соли 1275 ба чоп расидагӣ буд. Агар ҳисоб кунем, агар мешавад 52 сол мешавад ки мо 52 сол мешавад ки сару кор дорем мо ба навистани мақолаву китобчаву дигаро. ҳар гуна воситаҳои таълимия мо вақташ ба навистагӣ будем, морам кам-кам менависем. мақсад аз навистани ман ҳамин восоити таълимӣ он буд ки ман мушоҳида мекунам ки мутаассифона шогирдоне ки аз мактабҳо мебиёнду ҳатто ба факултети математика, яъне факултети риёзиёт медороянд, дониши казоии риёзӣ надорад. ва аз ҳама ҷанбаи ҳамин чиз вазнинтарин, яъне дар ҳамин дониши риёзӣ бачаҳо набудани таҳлили хосиятҳои ин ё он функсияҳо. Функсия чист гӯям, агар ман бояд як лексияи калон хонам. Фақат ман гуфтанам ки функсия вобастагии тағйирёбандаҳои аз ҳамдигар меомӯзад. Як тағйирёбанда мустақил аст, дигар тағйирёбанда вобаста аст. яъне байни ҳамин ду маҷмӯъ як қонуне кор мекунад, мо онро функсия меномем. мафҳуми функсия хеле таърихи қадимӣ дорад. гуфтан лозим аст ки аввалин маротиба Рене Декарт, яке аз олимони бузурги риёзидони фронса, соли 1545 буд, хато накунам, як китобе навист бо номи геометрия ва таҳлили хеле хуби функсияро ҳамин одам аввалишда дод. Истифода намуд. Лекин истилоҳи функсия набуд. истилоҳи функсия баъд пайдо шуд, дар асли 18 пайдо шуд аз ҷониби Готфрид Лейбниц, риёзидони барҷастаи немис. ин кас мафҳуми функсия ба илми математика ворид кард. функсия агар тарҷима кунем аз калимаи лотинии функтион, яъне идоракунӣ гуфтани гап. идора чӣ идора мешавад? мо кӯшиш кардем ки дар ҳамин китобча гирд оварем фақат функсияҳои элементария. функсияҳои элементарӣ, яъне ино ҳамон функсияҳое ҳастанд ки хонандагон инои дар мактаб мегузаранд. мисли функсияҳои тригонометрӣ, функсияҳои логарифмӣ, функсияи нишондадагӣ, функсияи дараҷагӣ. як гурӯҳи на он қадар зиёди функсияҳо ҳастанд, мо онро функсияҳои элементарӣ меномем, чунки бидуни функсияҳои элементарӣ функсияҳои махсус ҳастанд, ки онро хеле ва хеле мураккабанд. ҳар як функсияи махсус як илми алоҳидаи худашро дорад. ино замимаи асосии таҳлили математикӣ ташкил медиҳанд. функсияи элементарӣ ино хеле нисбатан осонтар ҳастанд. мо ҳамҷо гирд овардем ҳамин функсияи элементария ва хусусиятҳои соддатараша. зиёд диққат додем ба график. чӣ хел графики ин ё он функсия месозанд. чунки ма мушоҳида мекунем ки донишҷӯён ва хаткунандагони мактабҳои миёна ҳатто графики функсияҳои осони хеле осонро параболаву гиперболаву ин хатҳои каҷи ки нои ҳастанд, классикӣ ҳастанд, стандарти ҳастанд, ҳатто ҳаминҳое кашида наметавонад. мутаассифона мо бояд ино ба кам-кам ин чизҳои ёд диҳем, чунки бидуни биниши геометрӣ, яъне биниши геометрӣ, аз назари геометрӣ фаҳмидани хусусиятҳои хеле нозуки функсияҳо мураккаб аст. барои ҳамин мо хеле кӯшиш кардем ки графикҳои фавқулодатии як очерки таърихӣ ворид кардем дар охири китоб дар бораи он олимони риёзидон ки мафҳуми функсия хеле кор кардан, яъне таҳлили
математика саркор гирифтем аз улумони қадим сар кардем барои мисол Евклид 2300 сол пеш аз мо зиндагӣ кардааст дар юнони қадим ва аввалин шахсе аст Евклид ки китоби илме навистааст бо номи ибтидои геометрия фақат номаш кӯтоҳ как ибтидо буд геометрия баъд дигарро гуфтам яъне аввалин китоби илмӣ ҳамин китоби Евклид аст дигар илмо ба китоб набуд риёзиёт ба китоб буд 2300 сол пеш баъдтар хай корҳои бисёр кардан аз ҷумла боиси ифтихори мо аст ки мана дар ватанои мо дар осиёи марказӣ дар осиёи миёна низ олимони барҷаста буданд мисли умари хайём ӯ шоири бузург аст лекин риёзидони бузургам аст китоб дорад бо номи трактат дар бораи секунҷаҳо ки умари хайём насриддини туси корҳои хеле бузург иҷро кардагӣ аст худам ибн сино корҳои хуб дорад мана як вақт инҷо хони сафини Осимов президент академияи мо буданд қатъи як олими рус Юшкевич ино китоб навистанд дар бораи корҳои риёзӣ абор ибн сино китоби хеле хушбӯй навистанд хеле вазеҳ яъне олимо хеле тӯли асло ҳазорсолҳо кор карданд то риёзиёт як чиз ба як маҷро ба ҳаракат кунад ва равад ҳозир албатта риёзиёт як илми хеле пешрафта аст ҳазорҳо одам дар соҳаи риёзиёт кор мекунанд ҳазорҳо журнал маҷаллаҳои ҷаҳонӣ ҳастанд чоп мешаванд мо мефиристонем баъзе вақт мақолаи мо қабул мекунад баъзе вақт мегардонад лекин кор кардем бо шогирдо кор кардем яъне ҳамин чизе ки дар китоб гуфтагиаст бо ино элементоанд ино аввали математика аст ин китобча барои хонандаҳои синфҳои калонӣ синфҳои болоӣ довталабони мактабҳои олӣ ва донишҷӯёни курси аввал нишиштагиаст аввалаш яъне як воситаи таълимӣ аст албатта чизҳое ки инҷо ҳастанд ино кайҳо боз маълум аст мо нагуфтем инҷо мо кашфиёте пешниҳод кардем кашфиёт навигарои риёзия мо дар маҷаллот чоп кардем яъне шумо мехоҳед гуфтан ки содда кардем ҳамин хеле содда кардем яъне ман гуфтани нестам ки инҷо мо як кашфиёти бузурги математика кардем овардем нишон не мақсад аз он аст ки сатҳи савияи дониши хонандаҳо баландтар шавад бо ин мақсад навишта китоб бошад ташаккури зиёд устод гиромӣ ёдрас мешавем ки суҳбати навбатӣ мо бо устод академик Маматшоҳ Илолов мебошанд ки китоби ахири онҳо таҳти унвон функсияи элементарӣ ва хусусиятони онҳо аз нашр баромадааст ва ман ташаккур мегӯям охир ба ташаккур мегӯям ба президент академияи мо муҳтарам Фаруқ Қодирович Раҳимӣ ки дастгирӣ карданд ман муроҷиат кардам баъд аз як моҳ китобро чоп кардам зинда бошед ташаккури зиёд What's that? Сабчӯ